салом алайкум бародаро, хуш омадед ба канали Умар Фермер. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Хуросон бародаро ба навор мегузорем ду саргоҳи буғуз бародаро. Ғуноҷини яташ мана номер 1 ғуноҷини алла бародаро, дуюм мусолаш ана ғунҷини зардакш бародаро номери 2 якумшта буғузай бародаро. Марҳамат тамошо кунед, бениҳоят ғуноҷинои фасон, мана аллаҳои фасонай бародаро. 100% молои аҳлакан гӯҳои хурам бародаро. Марҳамат тамошо кунед, бениҳоят молои базеб. иш чанд моҳ буғуз гуфтека? бародаро 7 моҳро путун када 8 моҳ рафтесай бародаро. ана иш боша бародаро 7 моҳ буғуза. иш 6 путун кадагай бародаро 7-умшта рафтесай дӯстон. бародаро як бор дандоношона кушода нишонтон метиҳем бародаро. бо фикру ихтиёно дар комментария нависед. мана бародаро дандонои номери 1 мо. марҳамат тамошо кунед. тамом сатиш. бениҳоят моли паҳми базеби бақувват аст. ҳозир дуюмша мекушоем. мана бародаро ду дандон кафонгай дӯстони азиз. бо фикру ихтиёно дар комментария нависед. бениҳоят молои ёш. мана дӯстони азиз, марҳамат тамошо кунед. ғуноҷинаки базебак алла. мол бениҳоят моли базебак. ана иш бародаро як бор мекашем гоҳо гашту гузорошона тамошо кунед. якум мана номери 1 мекашем дӯстон. хушрӯ аҳамият диҳед. мана бародаро хафтасинаи калон дорад дӯстон. хойда як ягон хел проблема надорад дӯстони азиз. мана дӯстон номери 2 мона тамошо кунед бародаро. гашту гузоша молои хурам бародаро. ба дили пур харидор кунед. чӯлоғ нестан, кур нестан дӯстони азиз. ҳама қоида 100% молан. ҳама чочошон кор мекунад. ана бародаро наку мегзарем дар қисми асосии мол бародаро. нархошона гуфта мегзарем бародаро. ана иш 15000 сомон бародаро. мана номери 1 мол. бо камтарак муомила дорад дӯстони азиз. ана ғунҷини 111 мол боша бародаро. 15000 сомон. ишам камтар муомила дорад дӯстони азиз. марҳамат занг бизанед, харидорӣ кунед. дар номерота гал занака 907 90 25 25 занг бизанед дӯстони азиз. муомила доред. иншоалло даставка ройгон аст.